ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Оғоз мешавад имрӯза видеои мо аз бозори Корвон, пешина 7-12 тарафи Тилобозор. Ана Михаил ва ё ҳастай спортстило. Ман инора нишон дода будам шумода. Рангош камтарак буд, ҳозир бошад беҳад рангои хушрӯ омадаи новинко. Нархҳои ино 200 сомонӣ начос доранд. Марҳамат, тамошо кунед кадомаш ки дурусттарак 220 сомон, а калтатарош начосдорора 200 сомон. Ана ин намудо ҳастанд. Ино бори новинка беҳад материалош хушрӯ, начос надоранд, вале сифатшон аҷоиб, трикотажои якум сорт. Нархҳошон ино 250 сомонай. Чанд моделай, марҳамат, тамошо кунед. Аз ин рӯзои наздик шояд ки ҳафтаи дига вай биёя. Новинкои дигар хел ҳам инора ҳамаи расветкош биёя. Бори навай алакай. Ман имрӯз омадам алакай ки амихе ҳисобакӣ мондагиай. Марҳамат, бинед зард, сирх. Ино ҳамашон стилои туркикати духтагиянд. Бе начос, чӣ хеле гуфтум, нархҳошон 250 сомонӣ. Нархи дона касе опто мегира бо арзон мешава. Фақат анами намуд шапаракаш и камакак начос дора, и ваяй нархаш 200 сомонай. Ранги ино нест, вай камакак сифаташ дигар хелай. А иное ки ҳозир дидед ҳамаи ҳамино нархҳошон 250 сомон, нархи дона. Беҳад спортстилои хушрӯ, моделҳои фасон бо нишон метиҳам. Баъд ана ин платишкои драп омадагиай. Платишкои драп нархҳошон медонед 200 сомон, 180 сомона ҳастай, 200 сомона ҳастай ва 220 сомона. 220 сомонаш драп не дигар хел таракай. Ози ана вай пумаҳое ки нишон додам 200 сомонои начосдор. Рангоша якта ба якта нишон метиҳам. Ино ҳамаш двойкаянд. Аз зону болояй дарозиш. Марҳамат, мо доставка дорем. Рақамое ки дар рӯи экран ҳастай, шумо дар WhatsApp метавонед нависед. Албатта ма ҷавоб метиҳам, мефаҳмонам ки чӣ хел мо доставка мекунем. Доставкаи мо ҳам дар Русия ҳаст ва ҳам дар дохили Тоҷикистон. Марҳамат, пурраттар маълумота метавонед ки бо ҳангоми дархост кардан гиред. Боқӣ саломат бошед. Хайр.